علم یعنی اطلاعات و تحلیل. ҳамроҳ бо ҷараёни нуфузи тараққиёти техникӣ ва технологӣ илми мо рушд менамояд. ба воситаи компютер, телефонҳои ҳушманд, радио ва телевизионҳо ҳар рӯз иттилооти ҷадид дохили зеҳни мо мешавад. дар ҷараёни тараққиёти навин мо чӣ қадар дар иҳотаи ҷаҳони пур аз иттилоот қарор дорем ва чӣ қадар иттилоот зеҳни моро равшан мегардонад. агар барои ньютон қувваи ҷозиба ҷолибияту ҳаяҷонро ба бор оварда бошад, вале аз як тараф дигар барои мо ин ғайриоддӣ нест. имрӯз зеҳни мо онро ҳамчун як чизи маъмулӣ мепазирад, чунки мо азбас дар дохили ҷаҳони пур аз муъҷизаи асри нав қарор дорем, пардае чашмони моро пӯшондааст, ки мо дигар пушти он пардаро камранг мебинем. агар ньютон тавонистааст аз оддитарин амале ки аз чашми ҳеҷ кас пӯшида набуд, асрореро ошкор созад, ки мазҳари ҳастии тамоми коинот аст ва бе он ҳеҷ чизе дар ҷаҳон устувор нест ва ин амалкардро ҳам танҳо ба воситаи афтидани як дона себ муайян сохтааст, пас ҳар як инсон қудрати кашф намудани асрореро дар ин ҷаҳон дорад. тасаввуроти инсон дар бораи сохти кайҳон, дар бораи андозаи кайҳон, ин албатта ба дараҷаи ҷаҳонбинӣ ва дониши астрономӣ доштани инсон вобастагӣ дорад. азбаски дар давраҳои қадим одамон асбобҳои оддитарин астрономӣ надоштанд, мушоҳидаи астрономӣ танҳо ба воситаи чашм гузаронида мешуданд. асари набудани мушоҳидаи астрономӣ одамон азбаски ҷаҳонбинишон нисбат ба илми астрономия кам буд, дониши астрономӣ надоштанд, баъд ба тасаввуроти худ сохти дунёро ҳар гуна тасаввур мекарданд. мисол барои чӣ мегуфтанд ки дар замин гӯё дар болои шохи гов аст ё ки дар болои сангпушт аст, ҳамин гуна ақидаҳо буд. лекин ин ақидаҳо албатта ки хато ва беасосанд. аввалин модели астрономии сохти дунёро Афлотун пешниҳод кардааст. ин чӣ гуна буд? Афлотун аввалин инсоне буд ки заминро курашакл гуфт. аввалин шуда Афлотун пеш аз милод системаи геомарказии оламро пешниҳод карда буд. системаи геомарказӣ чист? яъне системаи заминмарказӣ. ин чӣ мафҳум дорад? ҳамин мафҳум ки ба тасаввуроти Афлотун замин дар маркази олам аст. замин дар маркази олам аст. дар болои замин 8 қабат осмони дигар аст. дар 7 қабат 5 сайёра, офтоб ва моҳтоб аст. дар қабати 8 ситораҳо ҳастанд. ситора ҳастанд. қабати якум аввал замин буд. қабати якуми осмонда ҳар як сайёра дар қабати худаш буд, дар кураи осмони худаш буд. дар қабати якум ба гуфти Афлотун моҳтоб буд, дар қабати дуюм зуҳра буд, сеюм торуд буд, қабати чорум осмон офтоб буд, панҷумда мирих, шашум муштарӣ, зуҳал, ҳаштум қабатда ситораҳо буданд ки ин ситораҳо андозаи дунёро маҳдуд мекарданд. баъдтар олими Миср Клавдий Птоломей дар гуфтаҳои Афлотун боз системаи геомарказии оламро пешниҳод кард. системаи геомарказии Птоломеям аз 4 назария иборат буд, аз 4 гипотеза иборат буд. вай гуфт ки замин дар маркази олам аст, замин ноҷунбон аст, якум фарзияш. дуюм фарзияш, замин дар маркази олам аст, дуюм фарзия. сеюм фарзия, ҳамаи ҷирмҳо, ҳамаи сайёраҳо, ситораҳо дар атрофи замин давр мезананд. дар атрофи замин аз рӯи мадорҳои даврашакл давр мезананд. чорум назарияш ин буд ки суръати ҳаракати ҳамаи ҷирмҳо дар атрофи замин мунтазам аст, яъне на кам мешаванд, на зиёд, бо як хел суръат ҳаракат мекунанд. ҳамин ақидаи Птоломей, ҳамин мисол системаи геомарказии Птоломей, гео маънош замин, яъне заминмарказӣ, яъне дар системаи олами Птоломей замин дар маркази коинот буд. ҳамин ақидаи Птоломей то асри 15-16 идома ёфт.
масалан фикр кунед ки мо ҳоло ба моҳ парвоз кардем ки муҳлати расидан то ба моҳ бо суръати аввалаи кайҳонӣ 3 шабона рӯз роҳро дар бар мегирад ки масофаи он то ба замин 384400 километр мебошад ва аз ҳама объекти наздиктарин ба сайёраи замин ҳисоб мешавад. ҳамин гуна сайёраи баъд аз мо дар дурии 55,176 миллион километр ба ҳисоби минималӣ ва сайёраи пеш аз мо дар дурии 38 миллион километр ба ҳисоби минималӣ то ба мо ҷойгир аст ки аз 110 то 210 шабона рӯз роҳро тай намудан лозим меояд ки то қадами инсоният ба онҳо бирасад. системаи геомарказии Птоломей то асри 15-16 идома ёфт. Баъди он олим Полша Николай Коперник системаи геомарказии Птоломейро инкор карда, рад карда, системаи гелиомарказии оламро бунёд гузошт. Гелиомарказӣ яъне ки офтобмарказӣ. Гелиос маънояш офтоб. маънои калимаи юнонӣ буда, маънои гелиос офтоб. Системи ҷаҳонии Коперник низ 4 фарзияро дар бар мегирифт. Якум, дар маркази олам офтоб ҷойгир аст, на марказ замин аст. Дуюм, ҳамаи сайёраҳо дар атрофи офтоб давр мезананд. дар навбат офтоб давр зада, дар навбати худ дар атрофи меҳварашон давр мезананд. Сеюм фарзия, хатти ҳаракати ҳамаи сайёраҳо дар атрофи офтоб даврашакл аст. яъне ҳамаи сайёраҳо дар атрофи офтоб аз рӯи давр мезананд. чорум фарзия ҳамин буд ки суръати ҳаракати ҳамаи сайёраҳо дар атрофи офтоб мунтазам аст. яъне на кам мешавад, на зиёд мешавад, суръатшон бо як хел суръат ҳаракат мекунанд. аллакай дар асри 15-16 вақте ки мушоҳидаҳои астрономӣ зиёд шуданд, олимон бисёртар ҳаракати сайёраҳоро мушоҳида мекарданд. вобаста аз ғун шудани миқдори зиёди мушоҳидаҳои сайёраҳо, Коперник ҳамин системаи гелиомарказиро асос гузошт. аз рӯи мушоҳидаҳои астрономҳои дигар, масалан Тихо Браге ҳамин мушоҳидаҳои сайёраҳоро мегузаронд. дар асоси мушоҳидаҳои Тихо Браге Коперник ҳамин системаи гелиомарказии оламро асос гузошт, бунёд кард. ки то ин замон аллакай ин система маъруфияти худашро гум накардааст. албатта инҷа як чизро қайд кардан зарур аст ки ин системаи гелиомарказиро боз олим Кеплер, Иоганн Кеплер тақвият доду чизҳои нозукашро дигаргунтар кард. инсоният новобаста аз ин ҳама пешравии асри нав ҳоло ҳатто ҳамин низоми офтобиро ки худ дар дохилаш қарор дорад ба пуррагӣ наомӯхтааст. агар инсон тавонистааст ки то ба моҳ парвоз кунад, ин фақат барои донистани он кӯмак кардааст то инсонҳое ки дар замин зиндагӣ менамоянд ин парвоз ҳамчун заминае бошад барои талош ва омӯзиши илми коинот. инсоният то ҳол низоми офтобиро ба пуррагӣ наомӯхтааст, чунки барои омӯхтани ҷузъиётҳои низоми офтобӣ яъне ки вақтҳои зиёд лозим аст. бахусус барои омӯхтани худи замин ҳам ҳодисаҳое ки дар замин мебияд, ҳодисаи заминларза, вулконҳо, яъне ки дар қаъри замин, ҳамин ба пуррагӣ омӯхта нашудааст. бахусус дигар сайёраҳое ки аз замин ниҳоят дар масофаҳои дур ҷойгир ҳастанд, танҳо маълумотҳои умумӣ дар бораашон гуфта мешаваду халос. дар бораи аввалин маротиба дар бораи ақидаҳо дар бораи замин ки замин курашакл асту дар бораи курашаклии замин, агарчи олимони юнони қадим ҳам ақидаҳои худро ронда буданд, бахусус Аристарх дар бораи ки замин дар атрофи офтоб чарх мезанад пешниҳод карда буд, вале баъдтар олимони тоҷик бахусус Абурайҳони Берунӣ дар асри 10-11 ӯ дар бораи
замин дар атрофи офтоб чарх задан ақидаи худро карда буд, то ҳатто бо усулҳое ки яъне ки геометрӣ радиуси заминро бо андозаи 6000 километр муайян карда буд ки ин ба радиуси ҳозираи замин ниҳоят наздик аст. ва Эратосфер бошад, олими юнони қадим аввалин маротиба дар бораи курашаклии замин маълумот пайдо кард ва ӯ дар конференсияи илмӣ пешниҳод кард ки замин курашакл аст. аз тарафи олимон суол гардид ки модом замин курашакл бошад, чаро одамоне ки дар канорҳои он ҷойгир ҳастанд ба замин намеафтанд? бинобар сабаби маълум набудани қонуни ҷозибаи умумии олам аз тарафи Ньютон баъдтар ки кашф гардид, ба ин савол оҷиз омаду аз ҳамон конференс баромада рафт. яъне ки саволе ки дар он давра пешниҳод гардид муддати чандин асрҳо пас ҷавоби худро ёфт. ба гуфтаи олимон, моҳ барои замин ва зисту зиндагонӣ бисёр нақши асосиро дорост. масалан, низоми уқёнусҳо бо набуди моҳ мувозинати худро аз даст медиҳанд ва замин ба гирдоби уқёнус ҳамроҳ шуда ҳамаи мавҷудоти зинда дар хушкӣ қарор дошта зери об мемонанд ва ба ҳалокат мерасанд. инчунин офтоб низ аз ҳама зиёд нақши калидиро барои низоми худ дорад ки ҳамаи низом бо қувваи ҷозибаи офтоб устувор аст. қатори сайёраҳо дар астрономия як ҳодисаи маъмулист. дар сари ҳар 179 сол як бор қатори сайёраҳо ба вуҷуд меояд. қатори сайёраҳо гуфта чиро мегӯянд? ҳамаи сайёраҳо 8 сайёрае аст. нисбат ба офтоб дар як тараф ҷойгир мешаванд. дар як тарафи офтоб ҷойгир мешаванд. агар мо таъсирашро ба замин гӯем, ин ба замин ягон таъсире намерасонад, таъсири манфӣ намерасонад. лекин аз баски ҳамаи сайёраҳо дар як қатор мехобанд, ғалаёнҳои байни сайёраҳо ба вуҷуд меояд. ғалаён яъне ки ошӯб мегӯянд, дигаргуншавии вазъияти мадор, инҳо ба амал меоянд. лекин ин ошӯб низ дар навбати худ бисёр таъсири кам дорад. ба ҳаракати сайёраҳо, ба мадори ҳаракати сайёраҳо таъсироти ҷиддие намерасонад. агар ба худи офтоб гӯем, агар гӯем ки ҳамаи сайёраҳо агар дар як тарафи офтоб ҷойгир бошану мабодои низом вайрон шавад ё ки офтоб дар ягон ҳодиса ба амал ояд, ин ҳодисаам ба амал намеояд. барои чӣ? чунки 99% массаи системи офтобӣ дар офтоб ғун шудааст. танҳо 1% ба тамоми сайёраҳо дахл дорад. аз ин сабаб ин ҳодиса ба офтоб ягон таъсире намерасонад. ба ҷозибаи офтоб, ба мисол энергия истеҳсолкунии офтоб ягон таъсири манфие намерасонад. ҳамто як ҳодисаи маъмулии астрономист. дар низоми офтобӣ 8 сайёра мавҷуд аст. то солҳои 2006 олимони илми астрономия бар ин ақида буданд ки дар низоми офтобӣ 9 то сайёра вуҷуд дорад. вале баъдан Плутонро бо сабабе ки ба талаботи сайёра ҷавобгӯ набуд, ӯро аз гурӯҳи сайёраҳои низоми офтобӣ берун намуданд. дар системаи офтобӣ аз ҳама зиёдтар сайёраи замин омӯхта шудааст, чунки мо худи инсоният дар замин зиндагӣ мекунанд. ғайр аз он 8 сайёрае ки дар атрофи офтоб ҳаракат мекунанд, боз сайёраи дигар бо номи Плутон ки то соли 2006 ба рӯйхати сайёраҳои низоми офтобӣ дохил мегардид, вале аз лиҳозе ки ба талаботи сайёра будан, яъне ки қоидаҳое ки сайёра ҳар як сайёраи системи офтобӣ доро аст, ӯ он қоидаҳоро инкор кард, чунки дар ҳангоми ҳаракат кардан дар атрофи офтоб Плутони мадори, яъне ки мадори Нептунро бурида мегузарад ва аз рӯи масса ҳам ба сайёраҳо, яъне ки ба талаботи сайёра будан қонеъ намекунад ва ӯро ба гурӯҳи сайёраҳои хурд, яъне ки сайёраҳои пакана дохил карданд.
якумин сайёраи наздик ба офтоб Аторуд мебошад, ки дар дурии 58 миллион километр аз офтоб ҷойгир аст. ҳарорати сайёраи Аторуд рӯзона 430 дараҷа гарм ва дар шаб 190 дараҷа хунук аст. дуюмин сайёра аз офтоб ин Зуҳра аст, ки он бошад дар масофаи 108 миллион километр аз офтоб воқеъ аст. аз ҳама сайёраи гармтарин дар низоми офтобӣ, ки ҳарораташ ба 462 дараҷа гармӣ мерасад, дониста шудааст. аз гармии зиёд доим сайёраро абрҳо рӯйпӯш намудаанд. замин ягона сайёраи низоми офтобӣ аст, ки бо рангорангии худ аз тамоми сайёраҳои дигар фарқ дорад. ӯ дар дурии 150 миллион километр аз офтоб ҷойгир аст. миррих чорумин сайёра дар дурии 220 миллион километр аз офтоб ҷойгир аст. муштарӣ аз ҳама бузургтарин сайёраи низоми офтобӣ дар дурии 708 миллиону 57 ҳазор километр аз офтоб ҷойгир аст. зуҳал дар дурии 1 миллиарду 430 миллион километр аз офтоб ҷойгир аст ва як соли он 13 соли заминӣ мебошад. дар зуҳал сахттарин тӯфонҳо мевазанд, ки суръати вазиши тӯфонҳо дар он ҷо ба 1800 км/соат баробар мебошад. уран аз офтоб дар масофаи 2,8 миллиард километр воқеъ аст. аз ҳама сайёраи хунуктарин дар низоми офтобӣ, ки хунукӣ дар он ҷо ба 224 дараҷа мерасад, дониста шудааст. ҳоло аз ҳама сайёрае, ки дар охир ҷойгир аст, Нептун мебошад. масофаи он то ба офтоб 4 миллиарду 505 миллион километр мебошад. сайёраи хурде, ки аз ҳама сайёраи дуртарин дар низоми офтоб дониста мешуд, ин VG-19 буд, ки дар дурии 19 миллиард километр аз офтоб воқеъ аст. ҳамин гуна ӯро ба хотири аз ҳама дур қарор гирифтанаш Far-Out ном гузоштанд, яъне дуртарин, ва VG-19 масоҳаташ 500 километр мебошад. дар 1000 сол як маротиба даври гардишашро дар атрофи ситораи офтоб мепайвандад. 21 феврали соли 2019 боз аз ҳама як сайёраи дуртарини хурди дигар дар низоми офтобӣ дида шуд, ки он Far-Out ном гирифтааст ва 21 миллиард километр аз офтоб дур мебошад. дар бораи он ҳеҷ маълумоти айни ҳол мавҷуд нест. ҳоло сайёрашиносон барои пайдо намудани нуҳумин сайёраи низоми офтобӣ тадқиқот бурда истодаанд ва онҳо тахмин мезананд, ки бо эҳтимоли зиёд сайёраи нуҳум дар низоми офтобӣ вуҷуд дорад. агар вуҷуд дошта бошад, тасаввур кунед, ки низоми сайёраи офтобӣ чӣ қадар масоҳати бузург дорад. коинот. оё осмон ин ҳамон коинот аст ва ё коинот ҳосили тасаввуроти мост? замин бузург аст ва ё коинот? дар ин ҳастии мо чӣ асроре нуҳуфтааст, ки барои мо равшан нест? андешаи шумо дар бораи коинот чист? ман, ту, вай ва ё мо кӣ ҳастему? чӣ нақше дорем дар ин ҳастӣ? нигоҳи олимони кайҳоншинос аз таҷрибаҳо ва дидгоҳҳои куллу хос.